дуруд дӯстони азиз, чун имрӯз рӯзи истироҳату фароғат аст, баҳри болида табии шумо нашри навбатии барномаи ману варзишро пешкаш мегардонем. дар он мо наворҳои шуғли одамонро ба варзиш бо як оҳанги ҳазлу шӯхӣ манзури шумо мегардонем. меҳровари кишвар ҳастам дӯстони азиз ва мо омодаем ки оғоз кунем. дӯстони азиз, бундеслигаи олмон аввалин шуда миёни топ чемпионатҳои аврупоӣ оғоз ёфт. бале бемухлис, бале бо 1001 маҳдудият, аммо дар бефутболӣ ин ҳам басанда аст. ва голи аввалинро кӣ зад? бале, Ирлинг Ҳоланд бо як усулу голи худро ҷашн гирифт. мо бошад бо мусиқии зебо ва танзими олӣ ҷашнгирии ӯро рангинтар кардем. ва мужда барои нафароне ки хабарҳоро пайгирӣ намекунанд. Ла Лига, Серияи А ва аз ҳама муҳимаш Премер-лигаи Англия сар аз 12 июн дигар бора оғоз мегарданд. ба ҳар сурат, дар аксар кишварҳои олам то ҳол реҷаи карантин фаъол аст ва дар нашрҳои қаблии худ мо нишон додем ки ситораҳо чӣ хел вақт мегузаронанд. аммо одамоне ҳастанд ки тамоми корро карданд, лавозимоти хонагиро ҷобаҷо гузоштанд, китобҳоро хонданд, филмҳоро тамошо карданд ва боз чӣ кор бояд кард? сайри хаёлотро бояд ба кор бурд. ман чанд суол барои афкор дорам. якум, чанд рӯз барои муаллифи навор лозим шуд ки ин кори заҳматталаб, тоқатгудоз ва сабрталабро анҷом бидиҳад? маълум аст ки дар як рӯз сабт нашудааст, зеро дар ҳар имконият либоси тани ӯ иваз мешавад. ва саволи дуюм, аз куҷо ин қадар зарфу косаву табақ ёфтааст? ба ҳар сурат, ба асабҳои оҳанини ин шахс ман каф мекӯбам ва аҳсан мегӯям, зеро ман 3 маротиба як корро карданӣ шавам, муваффақ нагардам, дарҳол ҳашмгин гардида рӯҳафтода мешавам. доштани боварӣ ба худ албатта хуб аст, аммо боварӣ бар зиёд дар баъзан ҳолатҳо метавонад бархилофи нақшаҳо барояд. ба мисоли ана ҳамин духтар. воқеан рақси хуб аст. барои ҳамин шояд ин бонӯ ба баскетбол аҳамият надода ҳамаи қувваашро ба сайқал додани маҳорати рақсияш равон созад. мо зиёде аз футболбозонро аз рафторашон дар майдон баҳо медиҳем, аммо ҳаст ҳолатҳое ки футболбоз дар вақти бозӣ рафтори тамоман дигар дорад, дар ҳаёт бошад шахси куллан фарқкунанда аст. Диего Коста, ҳамлавари Атлетико Мадридро бо чӣ хусусиятҳояш мешиносем? фитнаангез, ҷангара, бадмуомила бо футболбозони дигар дастаҳо. аммо наворҳое ҳастанд ки паҳлӯҳои дигари ин шахсиятро нишон медиҳанд. шахс пас аз дидани чунин наворҳо албатта мутаассир мешавад ва ба риққат меояд. шӯхию бозӣ кардан бо кӯдак аз ин дида чӣ беҳтар мешавад? аммо на ҳамеша калонсолон бо кӯдакон бозии дуруст мекунанд. ба ҷои онҳоро хурсанд кардан, баръакс гирён медаронанд. ва ҳоло мо чанд наворҳои бозии волидайн бо фарзандонашонро ба шумо нишон медиҳем.
Mate. пас аз афтидани кӯдак падараш як садое мебарорад ки алами тифл бештар мегардад. аммо хаёл мекунед ки танҳо падарон чунин кор мекунанд. модар дар фаҳмиши мо бешубҳа шахси муқаддас аст, аммо модарон низ дар баъзан ҳолатҳо аз падарон ягон камие надоранд. Good one, Bug. дар ҳоли афтиши кӯдак модараш садои мебарорад, яъне дилаш барои ҷигарбандаш гум мезанад. фарқияти меҳри падар ва модарро эҳсос кунед. аммо ин ҳама ба хайр аст. дар номинатсияи падари беҳтарини сол қаҳрамони навори навбатӣ ғолиб дониста мешавад. Come closer. мегӯянд ки душмани хиратманд беҳ аз дӯсти нодон. барои чӣ? мебинем. Ajax, deze is voor jullie. бубинед, пеш аз иҷрои зарба ӯ ин амалашро дар камера ба касе мебахшад, баъдан тӯбро мезанад. то кадом андоза бояд беҳунар бошӣ ки рост нишон бигирӣ, аммо ба 60 дараҷа ба тарафи рост тӯбро ирсол кунӣ? ман фаҳмидам. муаллифи зарбаи дақиқтарин дар дунё аз шахси нишаста чӣ қасде дорад, аммо намедонад чӣ тавр ба ӯ осеб расонад ва ҳамзамон бегуноҳ монанд. ҳалли моҷаро. биед акнун бубинем мухлисони барномаи ману варзиш аз дохили кишвар ба мо чӣ равон карданд. шахсе бо номи муҳаммад усмон аз шаҳри ҳисор як навор фиристодааст. худи ӯ қайд кард ки навори нав нест, онро дар федератсияи россия сабт кардааст. фаҳмо иҷроиши зарбаи дақиқ ба нишони муайян. аммо як нафари дигар видеоҳои худро ирсол кардааст ки дар ҷараёни бозӣ голҳоро аз зарбаи ҷаримавӣ ба самар мерасонад. бо муаллифи наворҳо мо шуморо дар яке аз нашрҳо ошно карда будем. парвиз ҳусейнов, собиқ футболбози касбӣ, ки айни замон барои ҳаловати худ дар мусобиқаҳои ҳаваскорон баромад мекунад. ду зарбаи ҷаримавӣ, ду гол. дар ҳар дуяш зарбаи сахт аз масофаи дур. мегӯянд қувва ҳаст, ақл лозим нест. аммо ин футбол аст дӯстон, дар он безиракӣ намешавад. мо аз муаллифони ин наворҳо боз видеоҳои дигарро интизорем ва шумо тамошобинони азиз ба мисли онҳо фаъол бошед. худро ва маҳорати худро тариқи барномаи мо дар тамоми ҷумҳурӣ муаррифӣ кунед. мо бошем идома медиҳем. дар майдони футбол аз шиддати баланд, аз хоҳиши зиёди ба даст овардани ғалаба, варзишгарон дар баъзан ҳолат девонавор рафтор мекунанд. Third goal, and this was giving Getafe the chance to score, and that's a penalty. And what about that for a kick? Pepe has lost the plot here. What was doing there? хусусан вақте ки зидди онҳо қоидаи бозӣ вайрон мегардад. агар ҳамаи бархурдҳо дар футбол ба мисоли видеои навбатӣ анҷом меёфт, бовар кунед, мо ягон варзишгарро дар ғазаб намедидем. ба мисли ҳамин бозингар якдигарро дӯст доред, эҳтиром кунед, бо меҳр ва лутф нисбати хоҳ шахси шинос хоҳ ношинос рафтор кунед ва чунин муомилот ба шумо ба маротиб зиёд бармегардад. расо 3 сол пеш аввалин маротиба дар 16 соли охир бошгоҳи спартаки москва чемпиони россия гардид. ин рӯзро мухлисони ашадии ин даста тӯли 16 сол интизор буданд ва вақте онҳо ба ин дастовар расиданд, яке аз ҳамватанони мо дар ҷараёни ҷашнгирии ҳамон лаҳзаи таърихӣ буд ва ин видеоро фиристонд.
азиз, медонед ин саҳнаҳо ба бархурди мусаллаҳонаи асрҳои қадим шабоҳат мекунад ва агар тасаввур кунем, душманон қасди забти заминҳои мо доранд, аммо марзҳои мо дахлнопазиранд. Мардони ҷасуру шуҷоъ дорем, намегузорем ки як зара замини мо аз бегонаҳо шавад. Ба ҷанг! Держать строй! Наступаем! Лордерон будет нашим! дар хурдии ҳар яки мо дар кӯча бо тӯб бозӣ мекардем ва як бозие буд ки дар он номи меваи тропикӣ истифода мешуд. Се банан мо онро мегуфтем. Кани ба ёд омад? Ва ба ёд доред ки бо нафари бохткарда чӣ мешуд? дар ин гурӯҳи дӯстон фаҳмидан осон аст, киро на он қадар дӯст медоранд, зеро ҳама танҳо як нафарро ба нишон мегиранд. тамошобинони азиз, мо тасмим гирифтем ки дар барномаи ману варзиш як бахши алоҳида ташкил кунем ва номи онро мондем. дар он мо ба шумо наворҳоеро нишон медиҳем ки пас аз дидани онҳо танҳо як фикр ба сар меояд. Якуб, Кевин Де Брюйне ба ҳайси дарвозабон. Strike will go and get Kate in the nuts. Видеои навбатӣ бошад, овози дар кубро металабад. ва дар ҳамин ҳолат атрофиён худро ҳамчун дӯстони ҳақиқӣ нишон медиҳанд. дӯст зиёдӣ мебуд, давида мерафт ба назди ҷабрдида ва танҳо дӯсти беҳтарин дар як тараф истода сахт механдад. хаёл мекунед чунин ҳолатҳо дар варзиши касбӣ намешавад? медонед чӣ тавр барои шахсони ношунаво метавон калимаи дардро фаҳмонд? чеҳраи Гётсеро баъд аз ҳамин зарба нишон диҳед. дӯстони азиз, дар ҳамин ҷо тамом. хотиррасон мешавем ки дилхоҳ нафар метавонад қаҳрамони барномаи мо бигардад. аз шумо танҳо иҷрои ягон амали ҷолиби варзишӣ талаб карда мешаваду халос. мо ба сароянда Джейсон Деруло имкон додем ки наворҳояш дар барномаи мо ҷой шаванд. аз шуморо низ албатта хоҳем дар эфир пахш кард. одам бидуни варзиш ба мисоли бонки бепул, ручкаи беранг, кӯли беоб ва хоккейбози бедандони шикастагӣ ҳеҷ аст. то нашрҳои дигар аз паси варзиш мешавем.